Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадем ба канали яъне канали Қодиров Сайбирхон. Бисёр бардаро хоҳиш кард ки ғуноҷин парто гов ёш парто арзон парто бардаро ина суханшон нанефтем бардаро ба хотири подписчико партесем. Аввал дарҷа лайка бизанем, подписатсия кунем бардаро, комментариҳои хуб нависен. Дарафти навор ҳаста як тами говай тамом бардаро ҳозирашта. Навора то охири тамошо кунем, подписатсия лайка ёдтон набурорем бардаро. Гов бардаро нав зоидагай ой синаш арамай ёкне шириш филай. Ина бардаро зима бардаро дуюм гусолашай махдам тоқаем дандоношао зима нишон дода наметум ҷӯшиданаш шумода нишон метум бардаро. Ёшая мегов ма ҳар чоч мекашим шумо бубинем ки ҳар чоч чикор мекунам ба гарантӣ. Ина бардар якум чоч, ина дуюм чоч, ина сеюм чоч бардар, ина чорум чоч. Ҳар чоч чикор мекунам бардар гарантини. Ина ёшай бардар кадоме ки мегира ҳамира ма дандонша нишон метум барои менам ма худам тоқаем бардар ҳамҷада ягон кас нест дандонша ҳуйкоя. Номро телефони ма 911 21 72 21 занг бизанед бардаро. нархира мо мондем 12000 сомон бо арзон мешава. 12000 бо муомила дора бардаро, дастафка дора, ҳам арзон мешава ҳам дастафка дора бардаро. бениёдгоҳи хубай саҳар бека 5 литр шир боло мета бардаро. ҳозираштам фила ҷӯшидесиян ҳозир ҷӯшидесиян то 4-5 литра гирифтесиян бардар. хеф дилама меган чи меган фила гоҳи бениёд гоҳи хубай. нархш 12000 сомон бо муомила дорад. номро телефона медонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. худо нигоҳбонатон. касб кори ҳаматонда барор мехоҳам бигзора ма гоҳи хуб шавем. гоҳи алла савдо шид рафт бардаро. уяли савдо шид. ҳамин ояи Хуросон уяли савдо шид. пеши чи савдо шид? Балниса 11600 сомон дастафка шид рафт бардаро. 11600 дастафка шид то ба хонаи бардара. уяли як қадам раҳ буд. ҳамун сабаб мо бурдем бардаро дастафка додем. худо нигоҳбонатон. касб кори ҳаматонда барор мехоҳам.